Агар мисол занакҳо бефарзанд мешаванд, рафта ташхис кунанд, агар ҳамон процедуре ки мегузарад, контрасту ва $1200 сарф мешавад. Синои бузург фаҳмиданд, ки мисол пешоб мекунад, ду чакра йод мечаконанд. Агар ҳамин занак занаке ки таваллуд мекардагӣ бошад, йод пош намехӯрад. Агар ҳалқа истод, ҳамин зан таваллуд мекунад. Касалиҳои қанд аз нигоҳи Сино, мисол, то ҳамин рӯза касалии қанда нодуруст табобат мекарданд. Мисол, мегуфтанд, ки бисёр бодрингҳои салён хӯред, помидори салён хӯред. Ҳозир баръакс будаед, тамоми турушиҳо аҷали қанд. Мана ҳозир ҳамин қурутобхонаҳо баромада, ҳама ҷо пури қурутоб. Ино қурутобхона не, ино аҷалхонаҳо ҳаянд, ки барои мо зиёиҳои бечора меран, арзун гуфта мехӯрем, не ки аҷали тайёр аст, барои pH организм ба туршӣ мебарад. Мо ки мардуми кӯҳистон ҳастем бештар, ёд дорам, ки аз ҳамон тарафҳои мо, Мастчои кӯҳӣ, як мард бемории дил шуд ва гуфтанд, ки барои табобат инро бояд ба хориҷа баранд. Вақте ба хориҷа бурданд, ҳар субҳ барои ӯ як қоқ мегӯянд ё ғулинг мегӯянд, ҳамин гуна медоданд. Ҳар субҳ як дона, як дона медоданд. Ӯ мегуфт, ки и кай сар мекунанд табобатро, кай сар мекунанд? Баъд фаҳманд, ки яъне ки табобати ҳамин қадар дабдабаноку воимаи хориҷа бештар ба ҳамин қоқу ғулинги мо будааст. Баъд гуфт, ки сад афсӯс, ки он ҷо так-таки пои мо гаштанд. Яъне ки ба ҳамаи шумо саломатӣ хоҳон ҳастам. Пеш аз ҳама, бисёр чизҳое ҳаст, ки мо онҳоро тарк карда ба хориҷ меравем. Ин ҳамаш дар китобҳои Сино ҳаст. Пас аз чанд муддат маълумотҳои ҷолибро хоҳед гирифт, барое ки шарт нест хориҷа рафтану пули калон сарфа кардан, бо гиёҳҳои худамон. Хостам дар бораи Сино як барномае кунам, аммо як расми дурусте пайдо накардам, чун он чеҳра чеҳраи мо набуд, чеҳраи тоҷикӣ набуд, ҳар кас ба самти худ мекашид. Хоҳиш мекунам, рассомон агар ки бошед, ман боварӣ дорам, ки доред кашидаи тайёр, ёбед нафаре. Интизор нашавед, ки аз паси шумо касе зӯра кунад. Худ сарона номус кунед, вориди интернет кунед, то ки мо аз ӯ истифода барем. Ва хостам боз маълумот гирам, асабҳоям вайрон шуд, чун хубтараш нагӯям. Ба ин хотир биёед, атрофи Абуали ибни Сино якчанд маслиҳатҳо аст барои тиб, барои бештар мардум пул надорад хориҷа равад, пас чаро аз худамон истифода намебарем? Барнома, гумон мекунам, ба шумо писанд аст, чун ба саломатии шумо тааллуқ дорад. Рафтем. Лоиқам шеърашанаку мегӯянд, дигар тоҷик мегӯянд, китобашро агар 100 бор хонанд, сари маънии як ҳарфаш нафаҳманд, ҳама муҳтоҷи тарҷумонанд. Охир э барои шумо фарқаш модари ӯ буд ситора, на юлдуз. Хай, хулоса кард, э бародаро, давоҳои Сино табобат мекунад ҳар фарро. Ин фарзанди дунё шуд, фахри мо, ки тоҷик аст. Абу Али Ҳусайн ибни Абдуллоҳ ибни Сино ё Абу Али Сино ва ё Авитсена, таваллуд 16 августи соли 980, деҳаи Афшана, наздики Бухоро, вафот 18 июни соли 1037 дар Ҳамадон, яке аз бузургтарин донишмандон ва пизишкони замони худ аст. Ҳамчунин ахтаршинос, астроном, химик, геолог, олими мантиқ, палеонтолог, математик, физик, шоир, равоншинос, психолог, файласуф, табиатшинос, муаллим ва адиби бузурги исломии форсу тоҷик. Сино беш аз 450 рисолаи илмӣ навиштааст, ки то замони мо танҳо 240 тоаш маҳфуз мондаанд. Ин рисолаҳо тамоми соҳаҳои илмро фароҳам гирифта, хусусан 150 тояшон дар илми фалсафа ва беш аз 40 тои дигар дар илми пизишкӣ аст. Маъруфтарин асарҳои ӯ китобҳои Алшифо ва Қонун ҳастанд, ки бузургтарин донишномаҳои илмӣ ва фалсафаи ҷаҳонӣ буда ва дар донишгоҳҳои Аврупо то асри 19 истифода бурда шуданд. Абу Али Сино дар рушди илми тиб саҳми бениҳоят арзандае гузоштааст, ки Аз таҷрибаҳои худ тибби исломӣ, илми пизишкии олими грек Гален, метафизикаи Арасту. Сино яке аз шаҳрдиҳандагони асосии Арасту буд. Сино ҳамчун падари тибби замонавӣ ва фармакологияи клиникӣ ба ҳисоб меравад ва Синоро ҳамчун падари геолог низ мешиносанд, ки дар қонуни суперпозитсияи геологӣ саҳми арзанда гузоштааст. Чун гуфтем, соли 1980 дар деҳаи Лаклака, Афшанаи ҳозира, дар шаҳри Бухоро дар оилаи тоҷик ба дунё омадааст. Падари ӯ Абдуллоҳ олими баобрӯе аз Балх буда, дар дарбори подшоҳ кор мекард. Номи модараш Ситора буд, духтари ҳокими яке аз вилоятҳои амири Сомонӣ. Хуллас, дар бораи Сино чанд қадар сухан кунем, боз камӣ мекунад. Пас дар ин ҷо нуқта мегузорем ва дар барномаҳои дигар муфассалтар хоҳем фаҳмонид. Бисёриҳо медонанд, дар ҷаҳон аслан ҳамин калимаи медицина, ки ҷаҳон истифода мебарад, мадади Сино аст. Ман ки Буалӣ ва гиёҳдармонии санги гурда кори илмиро шурӯъ кардам, аввалин муҳаққиқ дар соҳаи Абуалӣ ибни Сино мебошам ва 28 китоб таълиф шуд. Мана устод вақте ки гуфтанд, ин дар Эрон Буалӣ ва гиёҳдармонии амрози санги кулия аввалин китоби тиббӣ аст, ки ба забони форсӣ дар Теҳрон чоп шуд. Се китоби дига мо дар Болгария, дар Россия ва дар Тоҷикистон. Ман ду китоби ҷадид, китоби нав, ки 1040-солагии Абуалӣ ибни Сино, яъне Буалӣ ва гиёҳдармонии амрози санги кулия, гурда, ва наздик вақт як моҳ ҳам нашуд, 1040-солагии Абуалӣ ибни Сино дар Академияи фанҳо гузаронда шуд ва баромадам кардем ва хеле шод шудем, ки ба дастгирии раиси академия Фарҳод Раҳимӣ шӯъбаи тарҷумонии асарҳои Сино ба забони англисӣ ва ин китобо мо пешниҳод кардем, ки табобати 144 касалӣ бе ҷарроҳию бевай, ин агар ишоб насиб бошад, ба забони англисӣ чоп мешавад. Ва ман пештар ба сафири ҳама он китобҳое, ки дар бораи Сино буд, мо пешниҳод кардем ва ё роҳӣ кардан Афшона, зодгоҳи Абуалӣ ибни Сино. Ман тамоми асарҳои Абуалӣ ибни Синоро хондам, аз устод Мирзоам пурсидам, аз Диноршоев, аз дигар дигар, ки Абуалӣ ибни Сино дар ҳаёташ ҳаҷ кард ё не. Аз ҳама расонаҳо маълум шуд, ки ҳаҷ накардааст. Ман соли 2015 аввал рафтам Ҳамадон, сари қабри устод дуо кардем, як мушт хокам овардам ва рафта барои Абуалӣ ибни Сино ҳаҷи бадал кардам, яъне пас аз марг, ки мусулмонӣ ки ҳар вай аст, насиби Сино баъди 1040 сол ҳоҷӣ шудан буда, ки ман устода ҳоҷӣ кардам. Ҳар як донишҷӯи тиб, масалан, дар бораи Абуалӣ ибни Сино бояд донад. Мисол, бахши равоншиносӣ, бахши ҷарроҳӣ, бахши шикастабандӣ, бахши вай. Мисол, оддитарин як чиз мисол мебиёрам: агар, мисол, занакҳо бефарзанд мешаванд, рафта ташхис кунанд, агар ҳамон процедуре ки мегузарад, контрасту ваяш, 1200 доллар сарф мешавад. Синои бузург фаҳмиданд, ки мисол пешоб мекунад, ду чакра ёд мечаконанд. Агар ҳамин занак занаке ки таваллуд мекардагӣ бошад, ёд пош намехӯрад. Агар ҳалқа истод, ҳамин зан таваллуд мекунад. Ё масалан, барои касалиҳое ки меъдаву рудаву рӯдаи ғафз, Абуалӣ ибни Сино 3 рӯз касала авқотҳои муайян медоду фақат мегуфт, ки саҳрои калун равед. Аз рӯи ҳамун баромадани ахлот диагноза мемонд. Мисол, агар об саратон гӯем дар ягон ҷои рӯда бошад, ҳамон ахлотам мебурад, лентовидный кал мешавад. Мисол, бинед, ки диагнозаш ҳам осон, ҳам вай. Баъд дарахтову гиёҳҳо, масалан, 3500 гиёҳ устод пешниҳод карда буданд. Мо ба ҳамроҳии устод Нуралиев ва ё мо 600 гиёҳи вая ба рецепт даровардем. Кун як чи мардум бояд донанд, ки гиёҳҳо ҳам бе назардошти духтур заҳрнок ҳам доранд. Масалан, дар Фархор 20 сол пеш қатори гандум баромада буд, чойчӯб, гелиотроп мегуфтанд ва я орд карда хӯрдан, зиёда аз 20 000 одам фавтид. Ҳозирам идома дорад, яъне гелиотропный цирроз мегӯянд. Барои ин Худои Карим ягон чиза бе табобат наофарид. Барои, масалан, як банд юрушқа агар бинем, ман ҳисоб кардам, агар ҳавои упаковки насб кунеду товарный лицо кунед, барои касалиҳои гурда, сангшиканай, мисол, ҳамин кунед, 5 сум, 6 сум меғалтад. Ё мисол барги пупаки ҷугорӣ гирем, аз вай пятнок месозанд. Агар бемор аз вай гирад, чор флакон мегирад, ҳисоб кунед, 300 сомон мерад. Он пупаки ҷугорӣ, ки худ мо ҳаст, мо дар замин мерӯяд, мо қадам мезанем, ба миҷози мо ҳамин офтобу маҳтобу ҳамин чиза мебинем, ба ҳақиқати мо мисол туғрӣ мегирад. Ҳамина Вазорати тандурустӣ ҳам ҳозир кор кардсодиян, институти гиёҳдармонӣ, масалан, ҳозир Юсуф Нуралич ҳамкорӣ, песу махобам табобатиша ёфтем, хитои қитъи ҳамкорӣ мекунанд. Масалан, табобати касалиҳои қанд аз нигоҳи Сино. Мисол, то ҳамин рӯза касалии қанда нодуруст табобат мекарданд. Мисол, мегуфтанд, ки бисёр бодрингҳои солёный хӯред, помидори солёный хӯред. Ҳозир баръакс будаед, тамоми турушиҳо аҷали қанд. Мана ҳозир ҳамин қурутобхонаҳо баромада, ҳама ҷо пури қурутоб. Ино қурутобхона не, ино аҷалхонаҳо ҳаянд, ки барои мо зиёиҳои бечора меран, арзун гуфта мехӯрем, не ки аҷали тайёр аст. Барои pH организма ба туршӣ мебарад, барои касалиҳои қанд, барои касалиҳои подагра, барои касалиҳои гурда ин бениҳоят мисол вай аст, зарарнок аст. Хулоса, тибби Сино дар тамоми дунё 300 сол рӯи мизи табибони дунё буд. Мана мо фахр мекунем, ки Абуали ибни Сино тоҷик аст. Бисёр баҳсу мунозираҳо буд, ки мегуфтанд, дигар тоҷик мегуфтанд. Устод Лоиқам шеърашку яке мегӯянд, дигар тоҷик мегӯянд, китобашро агар 100 бор хонанд, сари маънии як ҳарфаш нафаҳманд, ҳама муҳтоҷи тарҷумонанд. Охир э барои шумо фарқаш, модари ӯ буд ситора, на юлдуз. Хай, хулоса кард, э бародаро, давоҳои Сино табобат мекунад ҳар фарро. Ин фарзанди дунё шуд, фахри мо, ки тоҷик аст. Мо баъд 1100 солгии Сомониёне қайд кардем, ҳамин ба нуқта гузоштанд. Ман пули 20 сомона биромад, Абуали ибни Сино тоҷик. Мо як китоб мо дар Ленинград 2 сол манъ шуд, ки дар вай гуфтем, мебахшем ба фарди тоҷик Абуали ибни Сино ва Муҳаммад Зикриёи Розӣ, ки дар тибби ҷаҳонӣ пойдевор гузаштаанд, ки на мисол турко ҳам мегунаш, дигар ҳам мегунаш. Мана ҳозир дар Академияи фанҳо қариб «Алқонун фиттиб» ба забони тоҷикӣ ба пуррагӣ чоп шуд. Дар ин ҷа хизмати Шаҳобуддинов қаҳрамонона аст. Як худи он кас аз арабӣ ба тоҷикӣ баргардонданд, панҷ вай луғаташа: номи лотиниша, номи арабиша, номи тоҷикиша, номе ки дар реестри доруҳои дунё ҳастай, ҳамин дохил кардан. Ҳар тоҷик метавонад истифода барад, истифода кунад. Худо рӯҳи авроҳи Синора шод кунаду шогирдонашу зиёд кунад. Дар соҳаи тиб ҳамин қадар пеш рафтае, ки мана дирӯз ка конференсияи кардиологҳои тамоми дунё омаданд. Бовар кунед, дар Тоҷикистон ҳама ҷарроҳиҳо мегузарад. Мана Сайдилом Илҳомов ҷигара иваз карданд, гурда қариб садҳо иваз шуд, дигар ҳоҷати берин баромаданам нестай. Масалан, Пешвои миллат ҷаноби олӣ дар соҳаи тиб бисёр назари хуб доранд, дар ҳар чизиш кӯмак мекунанд. Тамоми қариб аппаратурое ки дар, масалан, пеш барои як компютер кардан Москва мерафтем, Ленинград мерафтем, ҳол компютер дар худ мо ҳаст. Ангиографии дил, Эрон мерафтем, куҷоҳо мерафтем, ҳозир дар худ мо ҳаст. Дар бачаҳо бисёр гуфти ва ё балад шудагианд, ба хубӣ мегузаронанд. Хай, хулоса, ин Тоҷикистон, манам аз рӯи касбам қариб дунёро гаштам, панҷ маротиба зиёрати хонаи Худо ҳам кардам. Мо китобҳоро барои чӣ бо ба русӣ чоп кардем? Барои он ки халқи рус ҳам донад. 100 000 нусха дар Россия чоп шуд, дар интернет ҳастай. Бо барои тоҷикӣ чоп кард. Интернет чӣ гуна пайдо карда мешавад? Сайди Саидҷон Нодирӣ, Юсуф Нуралич мебарод. Масалан, касали гурда мебиёд ба мо тасман ҳамин дар бемористонҳои Тоҷикистон, урологический центр, ҳама ҷо ба 10 нусхагӣ, 10 нусхагӣ гирифтанд. Пас аз баромади ҷаноби олӣ, ки гиёҳдармонӣ қатъи машғул шавед, дар ҳар бемористон, масалан, дар онкология дидем, гурӯҳи доруҳои гиёҳӣ ҳастану ҳамин китоби мо ҳам истодагӣ аст. Одамо гирифта хонда метавонанд. Масалан, касалон мебиён, мо тасвир метиҳем, ки ина китобам ҳаст, ҳамин сурату гулу гиёҳҳо ҳастанд. Масалан, қоқу, вақти гули қоқу аст, вақти пудина, вақти нини вай мебурод, вақти тарбуз. Акун барои чӣ шифоии гиёҳҳоро мегӯем? Мана 1040 сол гузашт, тарбуз пешоброн буд, қабзкушо буд, оромкунанда буд, ҳамин хосияташ монд. Ман як бор дар телевизорам баромад кардам, як крем мебарорам, спермацид, барои занҳо 100 доллар аст. Ин аз ҳамин оби мании хук тайёр мешавад. Занҳо гирифта дар роҳошон мемоланд. Ман гуфтам, ки ҳамин тарбуза сок занед, пӯчоқаш ки мемонад, ҳаваи дар рӯҳото маска кунед, айнан ҳамун спермацид аст, ҳамун чизҳоро кашида мегирад. Ё ки лаблабу, саратоне ки буғуме ки дар синаҳо пайдо мешавад, ҳаваи сок зананд, му мусораш мемонад, дар сина малҳам кунанд. Ки ҳамин китобҳоро метавонанд дар ҳама ҷо дар фурӯш ҳам ҳаста, ё ки ба худ муроҷиат кунанд, пайдо кунану дар интернет ҳаст, дар библиотекаи миллӣ ҳаст, дар ҳама библиотекаҳо ҳастанд. Худи манам ки духтур ҳастам, худамам маризере гузарондам, сактаи дил шудам. Пеш, масалан, туберкулёз мешуд, 10 рӯз стрептомицину фитовазид медодед, касал шифо меёфт. Мана ман дирӯз ангиографӣ гузарондам, сибазон карданд. Ҳамин сибазона пеш мегузарондем, ҳам дар сӯзан истодагӣ касале хобаш мебурд. Ягон зарра хобам набуд. Доруҳо дурӯғ шудиянд. Акун ҳозир саволе ки устод доданд, ки барои чӣ ин қадар назр истиқлол қабул намекунанд. Акун дар бисёр ҷоҳо бизнесмен шистай, вай на он ки ғами ватану ғами касалу ғами беморро фикр намекунад, вай ғами кисаша фикр мекунад. Мегӯяд, ман ҳамина гирам, дар бозор мерад савдо ё намерад. Вай фикр намекунад, ки некӣ кунад, Худо а як тараф вая метиҳад. А ҳамин нигоҳ. Дуюм, ҳамин гиёҳҳои худомо ман як бор таклиф кардам, мисол, студентое ки фармакология мехонанд, вақти гиёҳчинӣ мешавад, раванд, худошон чинанд, ҳамун решаро ба дастошон бинанд, ҳаваи упаковка кунанд, биёранд, худошон тақсим карда фурӯшанд. Ҳаваи халату китоб китобашам мегираду бо мефаҳмад, ки мисол пеши аптека мерафтед, як аспирин то медод, аптека мегуфт, ин аспирин ба як пиёла оби пурра хӯред, ки дар меъда часпад, яра мешавад. Аптекаҳо дар соҳаи тиб нестанд, доруфурӯш як бало карда гирифтааст, доруро намедонад барои чӣ ҳаст, барои ки не аст. Он саволе дору ки мана устоди ман Юсуф Нуралиевич коркар кардан дар бораи обҳои газнок. Ҳамин гиреду гӯшта майда кунед, дар даринаш резед, як майда лахлах мешавад. Мана ролто, манамун чизҳо ҳамаш як ДНК вае ҳай, ки ба касалӣ мегузаронад. Масалан, Абуали ибни Сино, Муҳаммад Закриёи Розӣ, дигар, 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 вақте тифл таваллуд мешуд, мефармуданд, ки 2 сол синаш шири модар те. Ҳоли модарон 2 моҳ наметиҳанд, шири вай метиҳанд. Устод Муродбек ҳам як шеър доранд, ку дар зиндагӣ гарчи пистони фиребам додаед, лек дар асл ман фиребгар нестам. Ҳамин ҳама чи ба фиребу найрангу ба ҳавоё бурафтааст. Ҳамин ҳар заводу фабрикаҳо мо сохта шавану, масалан, як золотой корень, амачҳои кӯҳна ҳамина ҷамъ мекардан, як дӯсти мо мефурӯ, як нархи ночиз хати мебурд. Бурда аз Россия ҳаваи дору мекунанд, настойка золотой корень барои мардҳоро таранг кардану қувваро зиёд кардан, 50 миллилитраш 70 сум. Ҳамина чиро дар худ мо накунем? Ҳамина одами ҳамун дар ин соҳа ба виҷдон Вазорати тандурустӣ бояд сахт қападин. Баъд аз маҷлисе ки дар назди бемористон Синора кӯчондан, ҷаноби олӣ баромад карданд, ҳамун доруфурӯшоу мӯканякою дандона сахт дида баромаданд, ки чӣ хел худи ҳамо айнан як мисоле буд, ку табибе гуфт, ки ҳамин назди қабристон рафт, рӯҳоша пӯшид. О, чирон ту мекунӣ? Гуфт, ки ними ҳамин аз дасти ман мурдагианд, ман иззо мекашам аз мурдаҳо. Барои ҳамин доруҳои фальшивый, дурӯғгӯӣ бисёр аст. Ҳозир баъд аз баромади Пешвои миллат Вазорати тандурустӣ ҳам лаҷомошон кашид содианд, не ки ҳолиам бо мехоҳад, ки нақстар кашида шаваду ҳамин нуқташ гузошта шавад. Кардиология як профессор аз Изроил гуфт, ки охи, ин духтурои худтона доред, аз берун даъват накунед, шароит кунед, духтури худатон мекунад. Масалан, гурдара олиш кардан пеш Покистон мерафтанд, дигар ҳозир центр урология ҳаст. Мана гуфтем, ку Сайдулло Ахмедов ҷигара олиш кардан, чанд саратона абай кардан. Духтурои бақувват дорем.